ассалому алайкум дӯстон, ба канали ҳаёти ҳақиқӣ хуш омадед. имрӯза видеои мо дар бораи фасли дигари бародарон ва хоҳарони ман мебошад. дар қисмати охирони бародарон ва хоҳарон дидем ки окиф ба ҷазои худ расид ва ҳамин тавр дурук ва осия ба ҳам норасида, яъне арӯсӣ нокарда кино ба охир расид ва бародарон ва хоҳарон ба лутфи холаи сугӣ ба хонаи хело шик омаданд ва ба чашмони худ боварӣ надоранд ки ин хел онҳо бой шуданд ва бо шумо фикр мекунед ки бо ҳамин қисмати охирони филми бародарон ва хоҳарони ман ба охир мерасад? Не, лекин ҳама чиз ҳоло шурӯъ мешавад. ҳамин тавр таърихи окиф ба охир нарасидааст ва шангул низ хело аз дасти осия асабонӣ аст. мебахшед дӯстон, як матлаберо мехостам баён кунам. лутфан аз видеои мо набароед, видеои мо давом дорад. ба ҳамон шахсоне ки дар комментария ба мо гапҳои хело қабеҳ мезананд, лутфан дӯстон дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо аст. ҳамаи талошҳои ман барои шумо аст. агар дӯстон аз мо ягон хатогӣ баромада бошад, ҳамаш ба сабаби он аст ки ман дар як рӯз то муддати ним соат барои шумо вақт мегузорам ва барои ҳамин мумкин аст ки каме аз каломатро партовам. ва дӯстон, аз шумо дастгириро умедворам ва барои пешравӣ мехоҳам ки то муддати ним соат не, то муддати 2 соат барои шумо вақт гузорам ва аз шумо дастгириро умедворам. чӣ хеле ки ба мо шумо маълум буд, ОИПК Баркро хело дӯст дошт ва Барк бошад ӯро дӯст намедошт ва дар фасли баъдӣ Барк ошиқи ОИПК мешавад ва ӯро хело дӯст медорад. ва дӯстон, қисмати охири бародарон ва хоҳарон ба шумо маъқул шуда бошад, лайку подписка карда фаромӯш накунед. ва агар аз шумо ягон саволи иловагӣ бошад, номи инстаграми мо дар описание навистагиай ёки дар видео.